салом. Аввалин суоле ки бародар пага мембри бенамози ба намози пага мембри вақте мурди паямбар гуфтеса ин сухани паямбара мегӯяд ки аввал чизе ки тира рост мекунанд мепурсанд ҳаминай намоз та адо кардӣ ё накардӣ. аз ҳамин шуморо мепурсанд бародари азиз. вақте пурсад ки намоза адо кардӣ ё накардӣ охир баҳтарин мешавад ки мақсад ки хай нахондум ё ки охир и гапаро гуфтанда медонӣ чӣ қадар бародари азиз барои ту хиҷолат мешавад. барои бародари азиз бенамоз набошед. шумо намозона дар ҳама ҳолат хонед. ҳар замон ҳамин соати умри шумо тамом шиданаш имкон дорад. ҳар замон бедил мегӯ як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, то қавристони ҳамон ки мебаранд мегуронанд байни қавристону байни ту мега як ваҷабай дур нест. як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, дар сари мижгон чӯ ашк истодаӣ ҳушёр бош. ранги ҳамин ашки сари мижгонӣ ё ин замон меафти ё замони дигар. бояд шумо барои чӣ паямбар мега истаида лилмавт қабла нузули лмавт, пеш аз оне ки марг ба суроғат меяд тайёр бош. тайёр ба маънои ин нест ки пушоко шумо бишинам. тайёр ина ки намозакон хондагиай. касеро дар ҳаёт тӯҳмат накардам, ҳаққи касеро нахӯрдам, зани касеро дастдарозӣ накардам, ай ҳаромҳои ӯ истифода накардам. бародар тайёрим ҳаминай, ҳама тараф тайёрам. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтааст ки то агар тайёр набошӣ сарта дар болиш намон. тайёр ка ҳамара сарта болиш намон, шояд дарам хоб ҷонта бигирам. бародарои азиз, аз Аллоҳ битарсед, зеро ҳаққи тарсиданиам дорад. худо парда кунад ин кору рафторои мо шуморо ки вақте дар мо шумо ин амалҳо набошад айбе дар мусаммон. худованд бозам хайртон кунад, имонатонро комил кунад, майли муҳаббат хоҳишонро бо бадини худо зиёд гардонад. ҳамеша шумо ки дар ғарибием, дар сафарем, худованд коротонро кушоиш кунаву баро кунаву ва аллои меҳрубон бозам тавфиқотонро зиёд кунаву худо тарситонро зиёд кунад, барору баракат кунаву